файласуфи машҳур Конфутсий мегӯяд, ки хушбахттарин нафар ҳамоне аст, ки калиди муваффақиятҳо дар дасти ӯст. саволе ба миён меояд, ки муваффақ кист? албатта нафаре ҳаст, ки доим китоб мутолиа мекунад. мо чун ҳамешагӣ ҳамарӯза барои шумо аз рафти ҷанбасти ин озмун маълумот медиҳем, имрӯз низ роҳ пеш мегирем сӯи муассисаи давлатии Китобхонаи Миллии Тоҷикистон ва аз рафти баргузории рӯзи панҷум чанд маълумотро омода карда баротон пешниҳод менамоем. моро ҳамроҳ бошед. тӯли 5 рӯз аст, ки дар назди даромадгоҳи Китобхонаи Миллии Тоҷикистон шумораи зиёди нафаронро дидан мумкин аст. албатта қисмати зиёди онҳо бевосита иштирокчии даври ҷанбастии озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи донои китоб аст ҳастанд. қисми дигар кормандони худи Китобхонаи Миллӣ ва хабарнигорони васоити ахбориёма буда барои тамошобинон пайваста аз рафти баргузории он саривақт барномаҳоро омода менамоянд. чун ҳамешагӣ мо аз ошёнаи аввал дидан менамоем ва ҳаракати мо сӯи толори номинатсияи адабиёти бачагона сурат мегирад. ин иштирокчӣ 5 сол дорад, бо ӯ аз наздик шинос мешавем. من استرالی و دلفوزه 5 سال هستم از ناحیه فرخار. من خیلی خرسند هستم که در آزمون جمهوری فروغ سوپ دانای اشتراک دارم. انیستون تنهایی کتاب است، فروغ سوپ دانایی کتاب است. من از روی نمینت خواندن و از یاد کردن اشعار بچگانه برآمد میتونم. من 100 شعر و 5 افسانه، 100 حکایه، 10 داستان، 13 افسانه میدانم. شما از 5 سال دارید، 5 ساله هستید. از این چند سالگی به خواندن شروع کردید؟ وقتی که آزمون را اعلان کردن من به خواندن و نوشتن شروع کردم. یعنی توانستید که از خود بکنید. شما گفتید که چند چیزتون از یاد کردید. میتوانید بگویید و با جوابهایش؟ صندوقچه زربندی از بالا تمر بندی، های دلم میبرد از درون شتربندی. جوابش چی است؟ جوابش خربزه. سلامت باشین. این در نزدتون کی است؟ بیبیم. خود رو معرفی کنید. من تختابای و کنجما نفقه خور می باشم. در قطار مادر این اشتراکچی خود شما هم اومدید. مقصد از اومدن چی است؟ از اومدن خیلی دستگیری میکنم. نبیره خود رو دستگیری میکنم. نبیره خود رو دستگیری میکنم. شما چند مدت است که نوبت میپوید؟ 5 روز شد ما همه در شهر دوشنبه هم گشتیم. از زیبایی های شهر دوشنبه دیدن کردین؟ باغ رودکی رو دیدیم، خیابانا رو دیدیم، تماشا کردیم. چه شهر زیبا شده است. چقدر مدت بود که شما با دوشنبه ناماده بودید؟ با دوشنبه 6 ماه پیش آمده بودم. بازم زیباتر شده است. باور دارم که تا اون که نوبت این اشتراکچی میرسد شما آمادگی میبینید خوب و در نزد هیئت حکمان برآمد میکنید. با شما برور رحمت. سلام باشید. барои ҷолиби диққат шудани толори мазкур кормандони он ҳар гуна аксҳоро сохта овезон кардаанд, ки ин барои кӯдакон шавқовар аст. вақтро аз даст намедиҳем, меравем ба ошёнаи дигар ва бо иштирокчии навбатӣ суҳбат хоҳем кард. бинандагони азиз, айни замон мо дар саҳнае қарор дорем, ки дар ин ҷо адабиёти классик доир мегардад. яъне аз рӯи номинасияи адабиёти классик иштирокчиёнро аъзои ҳакамон месанҷанд ва дар фурсати танаффус мо хостем бо яке аз иштирокчиёни дар навбат буда ҳамсуҳбат шавем. номатон чӣ аст? номам абдусаломзода раҷабалӣ, хонандаи синфи 10 муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 9 деҳаи сангудаи ноҳияи Данғара. барои омода шудан дар ин озмуни сатҳи ҷумҳуриявӣ чанд моҳ омодагӣ дидед? тақрибан 2 моҳ омодагӣ дидам
ва дар ин озмун ман аз рӯи номгӯе ки талабот онро тақозо мекард кор карда зиёда аз 120 ғазал, зиёда аз 125 рубоӣ ва дубайтӣ, 100 байт аз қасидаҳо, зиёда аз достон, зиёда аз 1000 мисра аз худ намудаам ва мехоҳам дар ин озмун маҳорати сухандонии худро санҷам. яъне ҳоло навбати шумо аст? ҳоло ман ба саҳна ворид мешавам ва маҳорати сухандонии худро хоҳам санҷид. ташаккури зиёд барои шумо ва тамошобинони азиз ёдирас мешавем ки масъули сабти ин номинатсия шабакаи аввали тоҷикистон аст ва аз наварбардор хоҳиш мекунем ки аъзои доварунро ҳам ба навор бигиранд, зеро аллакай аъзои доварун низ дар ин ҷо қарор доранд ва иштирокчӣ омодагӣ мебинад барои баромадан ба саҳна. сатҳи омодагии иштирокчиён дар ин номинатсия чӣ гуна аст? خیلی فرق میکنه از سال گذشته. خیلی بهتر شده است. طرز سخنرانی، طرز خواندن شعر، تلفظ کلمه ها بسیار بامرام و بسیار آزاد احساس میکنه خودشان که به ادبیات وارد شدن و کتاب های زیاد رو مطالعه کردن. معلوم می شود که کار زیادی انجام یافته است. як саволе ки ба мо рости гап камтар нофаҳмо аст, баҳогузорӣ чӣ гуна сурат мегирад? اینجا تنها ما نیستیم و حتی تماشابینان هم میبینند و هنر و مهارت هر کس از روی همون عدالت ارزیابی میشود و نهایتا جنب است. баъд аз ҳамсӯҳбат шудан бо иштирокчӣ ва узви ҳакамон андешаи тамошобинон низ барои мо муҳим буд. иштирокчии навбатӣ низ ба саҳна баромад ва мо фурсатро аз даст надода дар як вақт бо яке аз онҳо ҳамсӯҳбат шудем. бинагони азиз, айни замон мо дар толори номинатсияи адабиёти классик қарор дорем ва аллакай дар ин ҷо иштирокчиён баромад намуда истоданд ва мо хостем бо яке аз тамошобинон паст суҳбат кунем. салом алейкум. ассалом. метавонед худро муарриф кунед? ман маҳмудова мағфира, донишҷӯи курси якуми донишгоҳи миллӣ дар иқтисоди забонҳои осиё ва аврупо таҳсил мекунам. бале. шумо ҳамчун тамошобин дар ин ҷо ҳузур доред? бале, ман ҳамчун тамошобин дар ин ҷо ҳузур дорам. ман хеле хушҳол ҳастам ки дар ин ҷо иштирок менамоям. ман аз ин ҷо бениҳоят чизҳои хуб омӯхтам. ман як рӯзи аввал аст ки дар ин ҷо иштирок карда истодам ва мехоҳам ки рӯзҳои дигар низ иштирок намоям. масалан ба андешаи шумо ҳамчун як тамошобин ҳамин озмун одилона шаффоф доир гардида истодааст ё не? хеле шаффоф одилона доир гардида истодааст ва ман хеле писанд аст. баромади иштирокчиён ба шумо писанд омадааст? бале, онҳо бениҳоят хуб сухан мегӯянд, хуб қироат мекунанд. ба ман бисёр писанд аст. худи шумо тасмим нагирифтед ки иштирок бикунед дар ҳамин гуна озмунҳо? бале, ман тасмим аз имсол не, аз соли оянда ҳатман иштирок менамоям. барои шумо барор мехоҳем ва баромади иштирокчиё якҷо тамошо мекунем. ташаккур. бинандагони азиз, имрӯз рӯзи охирон барои иштирокчиён аз ривояти хатлон аст. санаи 11 ва санаи 12 ва 13 фурсат барои иштирокчиёни шаҳру ноҳияҳои минтақаи Рашт фаро мерасад ва бовар дорем ки албатта баромади ин иштирокчиёнро шумо ҳамон рӯз аз тариқи шабакаи Баҳористон тамошо мекунед ва барои шумо писанд аст. чӣ гунае ки бароятон қаблан иттилоъ додем, санаи 7 декабр ҳайати ҳакамон иштирокчиёни вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшонро шуниданд. қисмати дуюми рӯзи 7 ва санаи 8 иштирокчиёни вилояти Суғд баромад намуда, санаи 9, 10 ва 11 навбат ба иштирокчиёни вилояти Хатлон дода шудааст. дар ҳар номинатсия то имрӯз тақрибан 35 нафари баромад намуда, омодагии баъзе аз онҳоро ҳайати ҳакамон ғайри талаботи мазкур донистанд. ҳамкорони мо аз дигар шабакаҳо мисли мо саргарми коранд ва доир ба омодагиҳояшон ба мо кормандони шабакаи синамо чунин гуфт. салом алейкум. салом. худро муарриф кунед. хуб, ман Муҳиддин Сулаймонӣ, корманди телевизиони муассисаи давлатии телевизиони синема. шумо масъули ҳамин номинатсия? хуб, аз ҷиҳати муҳаррирӣ бале. ҳамарӯза чӣ гуна масалан кор рафта истодааст аз ҷониби шумо? хуб, як лаҳза шумо метавонед бишнед тарҷима ба мақсад шумо гап хуб. хуб, тавре ки мебинед, мо бо ҳама техникаҳои замонави фаро гирифта шудаем ва то қадре ки метавонем сабт карда пешниҳоди мардум карда истодаем.
ин иштирокчӣ аз рӯи номинатсияи адабиёти муосир баромад намуда доварон ба ӯ саволҳои гуногун доданд. кадом саволи аъзои ҳакамон барои посух додани он шумо душворӣ кашидед ва натавонистед посух бидиҳед? саволи аз ҳама барои он ки ман надонистам, ман худ дар хиҷолат мондам ки ман чаро ин саволро намедонам, ҳолон ки ман ин асарро хондам. ин асари машҳури мактаби кӯҳнаи Садриддин Айнӣ аст. то ҳол ҳамон ба хаёлам наомада истодааст. бисёр якам хиҷолат кашида истодаам ки ман ҳамин саволро надонистам. баъд аз суҳбат мо шоҳиди он шудем ки тамошобинон ҳангоми танаффус бо устод Аскар Ҳаким, узви ҳакамон, акси хотиравӣ гирифтанд. салом алайкум устод. ва алайкум салом. мо ҳам устод мехоҳем бо шумо як акси хотиравӣ гирем аз телевизиони Баҳористон. ба воситаи ин мегирӣ ё ба воситаи телефон чӣ хел акс мегирӣ? ба воситаи навобардор. хуб чашм бифармо ҳар чӣ хоҳӣ. пеш аз он ки мо акси хотиравӣ бигирем мехостем бифаҳмем ки аз 35 нафар тақрибан чанд нафарашон ба ҳамин озмун яъне ба даври ниҳоӣ омода буданд ва бигӯем ки воқеан ҳам арзанда буданд. тақрибан 4-5 нафар. тақрибан 4-5 нафар. боқӣ дигарон чӣ? не ба озмун лоиқ ҳастанд, аммо хуб холҳои кам мегиранд, зеро камбуди асосияшон дар он аст ки аввалан аз рӯи дастур тайёр нашудаанд ва ҳар китобе ки як вақт хондаанд ҳамона рӯйхат карда оварданд. вақте ки суол медиҳанд мутаассифона хуб ё фаромӯш карданд, хуб ё дар хотир надоранд. ин хел аст. боқӣ ба ҳамаи иштирокчиёни ин озмун дар идома барор хоҳонем ва мисли худи иштирокчиён мо то ба саҳна баромадани онҳо пайгирӣ хоҳем кард. бинандагони азиз, ин буд он ҳама маълумотҳое ки доир ба рӯзи панҷуми даври ҷамъбастии озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи донои китоб аст омода намудем ва онро пешниҳоди шумо гардонидем. бовар дорем барномаи омода намудаи мо ба шумо писанд омад. фардо дар ҳамин вақту соат моро мунтазир бошед.